бо диққат ба ин расм нигаред. Оё ба саволи мо дар бораи ду тарафи ин ашё ҷавоб гардонида метавонед ё ин ки не? Бовар доред ки қисми болоӣ назар ба поён сиёҳтоб аст? Хеле олӣ аст, ҳамин тавр не? Метавонад ки дар ҳақиқат ҳамин хел бошад, яъне қисми боло аз қисми поён фарқ кунад ва яке онҳо сафед, дигараш хокистаранг ё сиёҳтоб бошад. ман намедонам шумо бовар мекунед ё ин ки не, ҳардуи онҳо яъне қисми боло ва қисми поёнӣ як ранг доранд. бахши филипи назар бошад барои дарку идрок ва кори майнаи сари шумо пешниҳод мешавад. агар шумо бо мо монед ва хоҳед ки ҳисси худро санҷед, пас бо наворҳои хеле аҷиб шумо ошно хоҳед шуд. бисёр аҷиб аст, ин хеле мумкин аст. охир дарки худро биозмоед, шояд ба чашмони худ бовар намекунед. ҳамин хел намоён мешавад. майнаҳо ё мағзи сари шумо. майна дар кӯсахонаи сар мисли қутиҳои гугирд ҷудогона дар шаклҳои гуногун намоён аст. танҳо 5 узви ҳисси шумо ягона воситаест дар бораи пешгӯӣ кардан ки дар ин наворҳо зоҳиран чӣ мегузарад ё чӣ мешавад. аммо чӣ хел метавонем ин гуна иттилои маҳдуд ё норавшанро мо тавассути узвҳои ҳисси худ гирем, то ин ки пешниҳод намоем назари худро ки асоси воқеӣ дошта бошад? чун пештара бовар намекунед ки ҳардуи ин чоркунҷаҳо тамоман як ранганд. муҳаққиқи риштаи биология Болод нишон медиҳад ки барои чӣ майнаҳои шумо ҳамеша он чиро ки бинанд ҳамонро инъикос мекунанд. тахайюламон ба мо мегӯяд ки ҳар чӣ ки хоҳем дид ҳамонро гӯем, аммо ин чӣ тавре ки дигар аст, на он тавре ки тахайюламон пешниҳод мекунад. Болод бошад ба одамон исбот мекунад ки ҳарду чоркунҷаҳо ё ҳарду тарафи ин ашё як ранг доранд. вақте ки шумо саҳар чашмонатонро мекушоед, фикр мекунед дунёро ҳамон хеле ки ҳаст ҳамон тавр мебинед. ман мегӯям ки бале, ҳа мебинем ва ба ин бовар дорем. ин аз ҳамин акс вобастагӣ дорад, ҳа ё не? бале, фикр мекунам бале. не, ин хел нест. барои чӣ? агар ман ба шумо нишон диҳам ки ҳарду қисми ин ашё як ранг дорад, ба ман бовар мекунед? не, бовар намекунем. бовар намекунем ки ту ин корро карда метавонӣ. набошад ин ҷо биёед, ин давраро гиред. гиред давраро. давраро гиред ва онро ба чоркунҷаи боло гузоред. ана ин ҷо. ино мумкин аст. ман аз нав мехоҳам такрор кунам. бори дигар мехоҳам ин корро иҷро кунам. ваҳ, ин ногуфтанӣ аст. ба ин акси назарабон нигаред. ду қисме ки ранги онҳо аз ҳам комилан фарқ мекунад. акнун метавонед хати байни ин ду чоркунҷаро бо ангушти худ пӯшонед. агар иҷрои ин амал мушкил бошад, мо ба шумо кӯмак мерасонем. тасаввурнопазир аст, ҳамин хел не? гуногун як ранг. чӣ тавр ин хел шуд? мо болоро тағйир додем, дигар кардем. чӣ иваз шуд? мо ҳамин гуна қабул мекунем. ва барои чӣ? ана савол дар куҷост? барои шумо аҷоиб аст, ҳамин тавр не? ин чӣ тавр рух медиҳад? дигар мешавад. метавонад як ранг бошад. ин ба он вобастагӣ дорад ки майнаи сари шумо рангро чӣ гуна қабул мекунад ва онро ҳамон гунае ки қабул намуд хулосаашро ба шумо пешниҳод менамояд ва онро шумо мебинед ва мегӯед. ин бахши филипи назар аст, бинандагони гиромӣ, ва бо пешниҳоди як навори ҷолиб ки шумо тамошо кардед ва аз тамошои он лаззат ҳам бурдед, ба поён мерасад. бахши филипи назар ҳамеша дар бораи наворҳое ҳарф мезанад ки онҳо воқеан мароқовару ҷолибанд.